салом дӯстон, дар мусобиқаи дӯстдоштаи номи 4 дастае ки ба бозиҳои нимфинал рухат гирифтанд маълум гардид. Рақобати дастаҳои Англия ва Испания барои ба финал баромадан сурат мегирад. Мо дар бораи ин ҳатман ҳарф мезанем, аммо аз шумо пурсиданӣ будам ки чӣ гуна финалро мехоҳед бубинед, англисӣ ё испанӣ ва ё ин ки омехта. Андешаҳои худро дар комментария нависед ва аз ҳама асосӣ ба канали мо обуна шуда ва ба гурӯҳи калони дӯстдорони футбол яъне ки мо пайваст шавед. Инҷо қариб ҳар рӯз видеои нав мебарояд ва охирин хабарҳои футбол ба шумо расонида мешавад. Дӯстон, бозиҳои Евроҷумҳур давом дорад ва моро рақобатҳои ҷавобии Лигаи Аврупо барои баромадан ба нимфинал интизор аст. Дар Италия Аталанта бо Лейпциг рақобат мебандад. Шогирдони Гасперини қариб ки таоман шанси баромадан ба Лигаи Чемпионҳоро тавассути Серия А аз даст доданд. Аз ҳамин сабаб ҳамаи қувваи худро дар Лигаи Аврупо сарф хоҳанд кард. Барселона Айнтрахтро пешвоз мегирад. Дастаи Хави дар 15 бозии охир мағлуб нашаванда аст. Оё каталониҳо метавонанд ин серияи бо барори худро давом диҳанд? Тамошои бозиҳоро бо 1x ҷолибтар кунед. Регистратсияи осон, пур кардани маблағ аз тамоми гӯшаву канори дунё, вале аз ҳам муҳим бонус то $100 дар аввалин пардохт бо промокоди AMG 0777. Ссилкаи бозӣ дар комментария. Ба ҳама муваффақият. шаби гузашта бозиҳои охирини даври якчорниҳои Лигаи Чемпионҳо баргузор шуданд. Бозиҳои хеле зебои дастаҳои Ливерпул, Бенфика ва Атлетико Манчестер Ситиро мухлисон бесаброна интизор буданд. Бозии муҳим албатта рақобати дастаҳои Атлетико ва Сити буд. Гвардиола воқеан ҳам кали зирак будааст ва ин лақабро бояд ба ӯ гиреҳ диҳанд. Дар майдони Атлетико омода бо усули худи Атлетико бозӣ кардан, онҳоро аз саф берун кардан баробар ба амали террористӣ мебошад. Дастаи Гвардиола дар қисми дуввуми рақобат танҳо худро ғам дод. Атлетико ҳуҷум мекарду, Сити дифоъ. Онҳо худро ба замин ҳаво медоданд ва вақтро кашол мекарданд. Тасаввур кунед, ҳамин гапҳоро бозингарони Атлетико дар нисбати футболбозони Сити мегуфтанд. худи Атлетико 10 сол бо чунин усул бозӣ мекунад ва чандин борҳо мавриди танқиди шадид қарор гирифта буд. Акнун онҳо худро дар оина дидаанд. агар манчестериҳо чунин бозиро нисбати ягон дастаи дигар раво медонистанд, ҳама барои онҳо туф мекарданд, аммо бар зидди Атлетико истифодаи он ба нафи кор шуд. ҳеҷ кас ҳеҷ чиз намегӯяд. бигзор Атлетико дарди дигаронро эҳсос кунад. дар 4 тайм дастаи Гвардиола 1 гол зад ва бори нуҳум ба даври нимниҳои Лигаи Чемпионҳо баромад. дар Энфилд голборон буд. Клоп футболбозоне мисли Сало, Трент Александр-Арнолд, Ван Дейк, Фабиньо ва дигаронро дар захира монду, ҳайати омехта ба майдон овард. Ливерпул дар 4 фронт мубориза мебарад ва чунин ротатсияҳо ин тақсим кардани қувва барои гирифтани квадрупл аст. 6 гол дар Энфилд, 3 голи Бенфика ва 3 голи Ливерпул. ҳисоби ду рақобат 6-4 гардид ва дастаи Клоп боз ба даври нимниҳои Лигаи Чемпионҳо баромад. ҷуфтаи даври нимниҳои чунинанд: Реал Сити, Виллареал, Ливерпул. Испания бар муқобили Англия. Финал англисӣ, испанӣ ва ё омехта мешавад. инро вақт нишон хоҳад дод. дастаи Арсенал талоши онро дорад ки боз ба қуллаҳои қаблии худ баргардад. он мақому манзалате ки дастаи мазкур аз даст дод бояд баргардонида шавад. барои ба ин дастовардҳо расидан дастаи шаҳри Лондонро лозим аст ки бозингарони навро ба ҳаят ҷалб намояд то барои татбиқ кардани нақшҳои онҳо дасти ёрӣ дароз кунанд. зарфият ва иқтидори даста бояд чунон бошад ки Арсенал дар чанд фронт рақобат карда тавонад. бо ҳаяти кунунии лондониҳо танҳо тоби як мусобиқаро доранд. ба иқрори мутахассисони соҳа Микел Артета лондониҳоро бо рои рост бурда истодааст. тобистони соли ҷорӣ дар сафи Арсенал бояд таҳоллутҳои ҷиддӣ шаванд. ба ҷавонони бо маҳорати даста бояд чанд футболбози дигар ҳамроҳ шавад. айни ҳол чанд бозингари дастаи Барселона гуфта мешаванд ки дар маркази таваҷҷӯҳи лондониҳо қарор доранд. сухан дар бораи дарвозабон Нето, нимҳимоятгар Рикард Пуч ва ҳамлагар Мемфис Депай меравад. лондониҳо барои харидани бозингарон маблағи кофӣ доранд, аммо дар баробари ин барои сарфаи пул роҳбарият мехоҳад аз имконияти иваз кардани футболбозон ҳам истифода шавад. пеш аз ҳама гап сари Габриел Магалиас меравад. ӯ футболбози хатти дифои марказ буда яке аз ҷавонони бо маҳорат ба ҳисоб меравад. طبق معلومات بازی او پسند روبریت کاتالونی هاست. اگر امکانیت عوض‌کنک فوتبالبازان شود بارسلونا محض همین دفاعگر را از آرسنال طلب میکند. گفته میشد که خوی نوارهای چند بازی گابریل رو تماشا کرده باور بر آن کرده است که اگر او را با کاتالونا بیارند یک همسفر خوب برای اراوخو و جایگزینی پیکه خواهد شد. آرسنال اولتر از همه خواهش خریدن حمله‌گر مرکزی را دارد. بعد از گریختن ابامیانگ موقع رقم 9 خالی است. تنها لاکازت است که این موقع را
мегирад, вале ӯ дар ҳар бозӣ устувор рақобат карда наметавонад. Аз ин рӯ таваҷҷӯҳ аз ҳама бештар метавонад ба Мемфис Депай бошад. Ӯ яке аз бозингароне аст ки Барса дар равзанаи трансферӣ ӯро ба фурӯш мегузорад. Маркус Решфорд дар мавсими ҷорӣ марҳилаи баъди карьераи худро аз сар гузаронида истодааст. Ӯ мақоми ҳамешагӣ дар ҳайати асосӣ надорад. Рагник ба ӯ вақти хеле каме бозӣ медиҳад. Аз даст додани мавқеъ барои Решфорд зарбаи сахти равонӣ шудааст. Ӯ дар ҳамаи мусобиқаҳо дар мавсими ҷорӣ танҳо 5 гол задаасту халос. соҳибназарони футбол мегӯянд ки Решфорд дар мавсими ҷорӣ тарзе бозӣ мекунад ки гӯё ба ӯ футбол умуман писанд нест. Фикру хаёлаш куллан дар ҷои дигар мебошад. баъзеҳо ба ӯ тавсия медиҳанд ки аз МЮ равад ва бахти худро дар дастаҳои дигари қора бисанҷад. Мутахассисони кишвари Англия дар барномаҳои телевизионӣ ва мақолаҳо тавсия медиҳанд ки Решфорд бояд ба дастаҳои сатҳи Арсенал ва ё Тоттенхем равад то карьераашро шикастабандӣ кунад. Ба ҳунару маҳорати Решфорд ҳеҷ кас шубҳа надорад. Садҳо даста дар қораи Аврупо ӯро бо оғӯши кушод пешвоз мегиранд. Айни ҳол исми чанд даста гуфта мешавад ки тобистон метавонад барои ҷалби Решфорд талош кунанд. Арсенал яке аз онҳост. дар баробари ин Ливерпул ҳам дастаи маҳсуб мешавад ки дарҳои худро барои Решфорд боз карда метавонад. гузашта аз ин ду дастаи топи тамоми ҷаҳон Реал Мадрид ва Бавария ҳам зид нестанд ки Решфордро дар сафи хеш бинанд. баъзе мутахассисони соҳа мондани Решфордро дар МЮ иштибоҳ медонанд, аммо Руни бошад ба дастаи собиқи худ тавсия медиҳад ки бозӣ бояд дар гирду атрофи бозингарони мисли Решфорд бароҳ монда шавад. тавсияи мо ба Решфорд он аст ки дар МЮ сармураббии навро интизор шавад то корномаашро ба истилоҳ перезагрузка кунад. бозингари португалии дастаи Атлетико Мадрид Жоао Фелиш дар маркази таваҷҷӯҳи Барса қарор дорад. Каталониё аз идеяи ҷалби футболбози ҷавон даст накашидаанд. ӯ баъд аз чанд осеб ва ғаму андӯҳи зиёд танҳо дар охири мавсим сатҳу сифати бозии худро беҳтар намуд. айни ҳол яке аз асостарин футболбозони хатти ҳуҷум дар Барса маъз Жоао Фелиш мебошад. Каталониё ҳанӯз тобистони соли гузашта дар талоши ҷалби футболбози португалӣ буданд. он замон Барса мехост Гризманро ба Жоао иваз кунад, вале мадридиё ба ин қапқони Барса наафтоданд. барои беҳтар кардани зарфияту иқтидори хатти ҳуҷум Каталониё кӯшиши харидани Фелишро мекунанд. ин нақша бояд дар равзанаи тобистона амалӣ шавад. экспертҳо мегӯянд ки Фелиш дар Атлетико танҳо вақтро беҳуда мегузаронад. сабки бозии ӯ ба фалсафаи Симеоне баробар нест. ӯ дар ин даста ба беҳтарин табдил ёфта наметавонад. худи Фелиш ҳам тибқи маълумотҳо дар сафи мадридиё хушбахт намуда эҳсос мекунад ки бояд ба сафи дастаи дигар равад. атрофиёнаш ба ӯ маҳз Барсаро тавсия медиҳанд. ба иқрори мутахассисон стили бозии бозингари португалӣ ба фалсафаи Хави туғри мегирад. ӯ дар қатори Гави, Педри, Нико ва дигар ҷавонони Барса метавонад ба Фелишам мавқеи хубро дар майдон пайдо кунад. шумо дар ин бора чӣ мегӯед дӯстон? ҳатман фикрҳои худро дар комментария нависед. ба ҳамин тамом бори дорам ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро аз ёд набароред. бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гаиров. хай бародарон, то боздид.